салому вақт ва хайр. хабар аз Хатлон бо мунавваршоҳи Зафар манзури шумо. имрӯз 17 январи соли 2026. сархатти хабарҳо. таъиноти кадрии раиси вилояти Хатлон. будубоши бидуни сабт миёни шаҳрвандони Қирғизистону Тоҷикистон то 60 рӯз. дар Хатлон беш аз 1,2 миллион сар чорвои калони шохдор парвариш мешавад. вусъати корҳои ободонӣ дар шаҳри Бохтар. санаи 16 январ раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид кадрҳои тозатаъинро ба вазифаҳои роҳбарӣ дар мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳои Левакан, Ҷалолиддини Балхӣ, Ҷайҳун, Мирсаид Алии Ҳамадонӣ, Шаҳритуз, Балҷувон ва Ёвон барои суҳбат қабул намуд. бо розигии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва пешниҳоди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон, як қатор муовинони раисони шаҳру ноҳияҳо ба вазифа таъин гардиданд. маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон созишномаро тасвиб кард, ки тибқи он шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Қирғизистон метавонанд то 60 рӯз без сабти расмӣ дар қаламрави кишварҳои ҳамдигар будубош намоянд. дар ин бора Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон хабар медиҳад. ба гуфтаи вакили парлумон Шӯҳрат Ғанизода, ин меъёр дар тарҳи созишнома пешбинӣ шуда, ҳуқуқи будубоши шаҳрвандонро бидуни ба қайдгирии расмӣ таъмин мекунад. созишнома таҳти унвони созишнома байни Тоҷикистон ва Қирғизистон дар бораи тартиби будубоши шаҳрвандони Тоҷикистон дар ҳудуди Қирғизистон ва шаҳрвандони Қирғизистон дар ҳудуди Тоҷикистон 1 феврали соли 2018 имзо шуда, рӯзи 9 январи соли 2026 аз ҷониби вакилони парлумон ба тасвиб расонида шуд. ҳадафи созишнома танзими ҳуқуқии сафарҳо, фароҳам овардани шароити мусоид барои будубоши шаҳрвандон ва таҳкими муносибатҳои дӯстонаи ду кишвар арзёбӣ мешавад. чорводорӣ яке аз самтҳои муҳими рушди соҳаи кишоварзӣ дар вилояти Хатлон ба ҳисоб меравад. тибқи маълумоти мақомоти дахлдор то санаи 1 декабри соли равон дар ҳамаи бахшҳои хоҷагирдории вилоят 1,207,743 сар ҳайвони калони шохдор, аз ҷумла 646,076 сар моддагов, 3,115,753 сар ҳайвони майдаи шохдор, 64,200 сар асп, 2,833,243 сар парранда ва 68,289 оилаи занбури асал парвариш карда мешавад. дар доираи омодагӣ ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳри Бохтар бунёду аз навсозии 207 иншоот ба нақша гирифта шуда, аксари онҳо мавриди истифода қарор гирифтаанд. 25 декабри соли 2025 президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳри Бохтар сафари корӣ анҷом дода, 15 иншооти таъиноти гуногунро ба истифода дод. арзиши умумии сохтмони ин иншоот 129,9 миллион сомониро ташкил дода, дар натиҷа зиёда аз 600 ҷойи кории доимӣ таъсис ёфт. ҳамчунин барои корҳои ободонӣ ба шаҳри Бохтар наздики 10 техникаи махсуси коммуналӣ дода шуд. хабару гузоришҳои бештарро аз сомонаҳои иҷтимоии рӯзномаи Хатлон пайгирӣ намоед.